Салому дуруд, ҳамватанои азиз. Умедворам ҳама каса хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Ва дуруди Худованд ба хонаводаи якояки шумо боша, ҳамватанои азизам. Ана багем, имрӯз аввалин бор дар ҳаётам дидам, ки аввалин рӯзи соли 2023 бигем, ки мисли як баҳор шуд. Бовар кунед, дӯстои азиз, имрӯз як баҳор шуд. Ман инам хел гаштагӣ минам, тинкакакай, инам хел гаштагӣ ҳами рӯзи дуруст. Намедонам, кадом давлат чӣ хел шид. Полша ҳамин рӯз баҳор буд, баҳор, шамоли гарм, дуруни мошинда оината маҳкам мекунӣ, арақ мекунӣ, қариб кондитсионер гирён кунам. Бо гуфтам, биям оинаро пасттар кунам. Дигар бисёр бигем, ки як бисёр ҳавои хуб шид. Бигем, ки 1 январ баҳор даромад, короче, имсол. Намедонам, аквали бо хунук мешава, намешава, неки имрӯз баҳор буд, дӯстои азиз. Хуб, ҳамватанои азизам, баҳарҳол бибинед, имрӯз хела Тикток ва ғайра ҷойҳо даромадам, ҳама мардум гӯем, ки наворҳо карда аз зебогӣ ва аз пешрафтии гуногун кишварҳо гӯем, ки монданд ва рақсҳо кардан монданд, салютпарониҳо шид. Ҳама ино аз ҳамин чизҳо гӯем, ки ба яъне бинандаи ӯ ҳамо ҳамватанои худшон аст, аз давлатошон ҳаст, аз он ҷумла аз мо ё аз дигар касҳо. Яъне дар ҷомеа нишон доданд, ки бибинед, давлати аврупоӣ чӣ қадар пешрафтагӣ ҳаст, чӣ қадар бигем, ки пешрафт кардагӣ ҳаст, мо қафо даем гуфта. Яъне як навора мондан ин маънои ӯро дорад, ки яъне баробар кардани ватани худат ва баробар кардани иҷа, яъне болотар гузоштани як ҷои дигар аз ватани худат. Ман ҳам хел меҳисобам. Ва дар кӯчаҳо рақсҳо, бозиҳо, ҳамин шаби дурӯз мардум дар центро буданд, гӯем, ки видеоҳо кардан ҳама. Ростӣ, манам якду ҷо рафтам, нарафтам намегӯм, манам рафтам якду ҷо, гӯем, ки чизҳои зебо буд, хонаҳои зебо буд ва кӯчаҳои зебо буд, ки аз сари кӯча то охири кӯча ҳамон хел гирлянда мегӯям, ком ял-яла кашол кардагӣ аст, ранги кинои «Один дома»-ра дидагӣ, кӯчаанам хеле буд. Не ки ман ягон таймура съёмка накардам, намондам. Барои чӣ? Барои он ки аз нигоҳи ма пас задани ватан ё ки ҳамватанҳои худ мешавад, гӯё ки бибин, ман ина хел ҷода зиндагӣ дорам ва шумо дар пастӣ зиндагӣ дорен гуфтагӣ маънора мета гуфта, ман ҳамин кора накардам. Вақтон медонед, ки ман бисёр акс хеле чин, як се-чорта акс дорам, ҳамонро мемонам, дигар на. Хеле ягон сари дастархон, бигем, ки авқот, хеле чизора, ош, меҳмонӣ ва Яъне ҳеҷ вақт дастархон дар чиз намемонам, дар акс намемонам. Сабаб ҳазор мардуме ҳаст, ки ниёз ба зиндагӣ доранд, зиндагишон паст ҳаст дар ватани мо. Да мисол мардуме ҳаст, ки бечораҳо металбанд, зиндагӣ мекунанд ва ин мондани хеле аксҳо ё нишон додани як ҷои хуб, ки баъзеҳо хона надоранд, ман фикр мекунам таҳқир ба ҳамон инсонҳои надоштагиҳо кардагӣ бар ин мешавад. Ина ӯзбекишта кӯзкӯзак мегӯянд, чашмак чашмак мегӯянд, ку ҳамин хел ҳисоб мекунам ман. Баъд ина бародаро гуфтанд, ки Астанаев хаста ҳасти, хаста наша. Не бародаро, ман як шаб аз ӯ пеш хоб кардагӣ набудам, қариб то саҳара. Соати 3 хона рафтам, 3 саҳар. Боз соати 8 хеста рафтагӣ будам, биромадам. Яъне қариб соат 4 хоб кардам, соати 8 хестам, 4 соат хоб карда будам дар 2 сутка. Бароям монда будам. Ҳамин сабаб буд, ки ман хеле сахт монда будам, не ки баҳрҳол биромадам, боз қатъи шумо гуфтам як гап занам, мақсад маром ма гап занам, ки ман чӣ мақсад дорам ва чӣ маром дорам. Баҳрҳол яъне аз нигоҳи ман ҳамин мешавад, ҳамин бигем нишон додани чизу чора ба як кас. На бибин, мисли ду кӯдаке ки қанфит дора, яташ дар дасташ, яташ надора, ва мегӯяд ки на дидӣ, ётай ман қанфит овард, ётайта наёвард, гуфтагӣ бар ин мешавад. Манам хеле эҳсос мекунам, барои ҳамун кӯшиш мекунам, ки ягон чизи хуба намонам, то ки мардум ҳамватанҳои азим бибин, як нона мемонӣ, як чиза мемонӣ, як одам аз ӯ тараф як одами бечора надоштагӣ ҳаста, яъне ба ӯ нишон додан ино хуб мешавад. Ман ҳам хел мефаҳмам, намедонам шумо, шояд шумо дигар хел бифаҳмед, аммо ман ҳамин чизҳоро ҳама вақт худдорӣ мекунам. Ҳама вақт ман мегӯм, ку то имрӯз ман қатъи очам гап заданда ягон бор дар болои дастархонам қанду қанфит монда, торт монда, ягон чӣ монда, қатъи очам гап намезанам. Ман хеле одат дорам. Чой, нон дар пешам мемонам, хӯрдан мегирам, қатъи очам гап мезанам. Агар занг занам дар сари авқот, авқот ман мехӯрам, чизоро мегирам, чиза барои чӣ? Барое ки нашавад, ки фардо бигем, ки дили модар каша, мо ягон чиро дида. Яъне бисёр кори безеб ҳаст, хел манам хеле эҳсос мекунам. Ҳамин рӯза ман худам гузарондагӣ ҳастам, ҳамин сарам ва ҳамин хел ҳолат буд. Рӯзе дар як ҷо чанд рӯз гишна мондагӣ ҳастам ва занг зада, короче, авқот нишон додагианд мада. Короче, шиштем, одих кардестем, вале ҳамаш хуб мешавад, вале короче ҳамхел бигем, ки авқот нишон додагианд. Худам гушнагӣ наку, хеле желудкам сухтеста буд. Ам гушнаем, ки 2-3 рӯз шидааст, ҳеҷ хӯрдагӣ нестам, фақат об хӯрдагим. Алаф ҳам ёфтум, хӯрдум, насамам дел, любой чӣ буд хӯрдум, ҳамин дағалдаги чизора. Як хлеб мондагӣ будааст дар куни сумкам, раҳда будам, монда будааст тарда чанд рӯз, намедонам чӣ хеле аҳвол буд, хеле ранги лой шидаги будааст, ҳамурам хӯрдум. Ай гишнагӣ ҳамун шабу рӯзда бигем ҳам хел авқот нишон додагианда, гӯшт бигем, ош, ҳамин чиз. Барои ҳамон ман фикр мекунам, шояд ҳамун дарс шидагӣ аст барои ман. Ман фикр мекунам, ки ҳамин чизҳоро накунен, мегӯм барои дигар ҳамватанам. Аз нигоҳи ма дуруст нест. Лекин хай бо хитон медонем, хитон ихтиёр дорем, бо хитон ихтиёр дорем, метавонед ҳар коре бикунед. Фақат ман фикри хидмат мегӯям, ки нодуруст аст. Мисол гирем, нами рақсҳои Эмомалӣ, наврӯзии калону оши калону дар гирди дег, бигем ки ош хӯрдану ташкили хӯрдану кайф кардан, рақс кардан, инаме чиза боиси нафрати ҳазорҳо ҳазорҳо нодорҳо мешавад. Мисол гирем, ҳамун одаме ки надора ҳамин шароита, зиндагиш вазмин ҳаст, бигем нон надора ва ин чизоро нишон додан, ин боиси нафрати ҳамун инсонҳо мешавад. Боқӣ бигем ки хитон медонем. Ва дар коммент бародаре навиштааст, ки гӯем ки ҳамон бораи ҳаҷ гуфта монда будам. Бале, барои ҳар як инсони мусалмон ҷо муқаддас аст ва мехоҳа як бор рава, аммо на он бизнеси арабо боша. Бояд ки инсон, бояд ҳар як мусалмон ҳақ дошта боша, ки уҷа гӯем ки рава, на ин ки 1,5 ду ҳазор доллар биспориву баъд бирай, 3000 доллар баъд рави. Уҷа одамо солҳо солҳо бигем ки ҷамъ мекунанд. Солҳо ҷамъ мекунанд одамо барои як гӯем рафта омадан. Агар ки мо бигем ибодатгоҳ ҳаст, яъне ки ҷои муқаддас барои ҳар як мусалмон аст ва ягон мусалмони дигар ҳаққи уҷара бизнес кардан дар сари дигар мусалмон надорад. Аммо проблемош зиёд ҳастанд. Хаяка дига бигем, чӣ бигем, барои ман муқаддасиш ҳамин аст, ки намедонам, баъзеҳо хонаи худо мегӯянд, дигар чиз мегӯянд. Барои ман муқаддасиш ҳамин аст, ки пайдо ислом, яъне мардуме ки аввалин бор мусалмониро қабул кардан ва овардан, дар уҷо қадам мондагӣ ҳастанд, заминаш муқаддас аст барои мараш аст. Ва бигем ки барои намо як рафта просто як ду ракат намоз хондан, тамом. Ака ки бигем ки именно уҷа рафти, худо тура тамоми гуноҳта мебахша, ту бояд барои гуноҳта бахшидан ким кадомида пул бити, 2-3 ҳазор доллар уҷа бирая, ин уже бизнес мешава. Гӯё ки ту дар 3000 доллар ай худо гуноҳта харидестида, пула дода рафтест. Хулас, ҷо гапи чапаш зиёд аст. Но бародарои азиз, ман гуфтам, агар ки ҳукумат дар дасти ман бизанад, яъне ки ман раҳбар шам, аз тамоми қавм қабилаҳо ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, лақай, қалиқ, қатаған, бигем ки туркман, қазоқ, қирғиз, бигем ки тоҷик ва бигем ки ҳинду, араб, кадом қавме ки дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунад, аз ҳамаи қавмҳо яктаишона бигем ки нами вазир, раис, министр, ҳамашаку аралаш мекуна, мепартод. Аз ҳамаи қавмҳо яктаи гуфти ҳам гапо таъин мекунам дар ину дар он соҳа. Аз ҳисоби най лӯлитабор министри бигем ки корҳои хориҷӣ пайдо мекунам, мемонамаш, кори хориҷиро буд кунам, гардам. Не, на самом деле, ҳеҷ вақт ку якатозиш намекунам ҳукумата. Ҳама, ҳама аз тамоми қавму қабилаҳо бигем ки депутат мемонам ва ҳар як қавму қабила представители худша алоҳида дар парлумон дошта бошад. Ҳар як қавму қабила ки дар Тоҷикистони мо, ки мо мегӯем ки Тоҷикистон яке аз бисёр бисёр миллат ҳаст, пас ҳамаи миллатҳа мемонем, ҳамаш. То ки гуфти ҳамун гапо барои чӣ хел шава хуб аст? Барои он ки инш иншаку дуздиданӣ намемонад. Агар иш дуздид ку, иш сразу гуфти ҳамун гапо айгребонаш меқапа, мега чӣ ба медуздӣ? Агар ҳама яккатозӣ шавад, баъд байни худошон дига мега братан ту бигӣ ма бигирам, яъне байни худошон маслиҳат мекунанд, бигем ки тақсим мекунанд. Ҳамаш тамоми ҳами ай министрҳо, ай ҳамаш ятаи министр мемонад, ай ҳамаш ятаи бигем ки раисҳои колхозу совхозу бигем ки ҳамон чиёра ай тамоми миллат мемонад, ай тамоми миллат. Умуман агар дар ҳамон 500 нафар дар кор аст, мисол гирем ҳамон корда ҷои лозимида ё 300 нафар дар кор аст, 300 нафара кор равна ай тамоми миллатҳое ки ҳамун зиндагӣ мекунанд дар Тоҷикистон тақсим мекунем. Ҳастанд фарзандои хондагишон ҳаст, ҳамаш басаводанд, хубанд, ақл доранд, ҳамин хел пор равно тақсим мекунем ва бигем ки вазифаҳоро ҳамашда тақсим мекунам. Хулас командара аз дохили мардум ва аз тамоми қавм қабила командаи бигем ҳукумат ҷамъ мекунем, як команда ҷамъ мекунем ки хеле якатозӣ набошад. То паспортда тоҷик нанависӣ, на ё уҷа кор карда наметонӣ, ё ки намедонам як ҷода кор кардӣ, сразу пешниҳоди бира паспорта тоҷик бинавис, биги биё, яъне ҳеҷ чиз набошад. Ё ки дар Ӯзбекистон ту бояд бира паспортда узбек бинависӣ, биёй баъд дар парлумон корда будро ё ягон ҷода кор кунӣ, то агар узбек нанавишта бошӣ наметавонӣ кор карда. Яъне ин чизое аст ки стили ман нест. Тамоми қавму қабиларо ку миллатча дар паспорташ менависем, чизе аст анамуро менависем. Ӯ мега ман лақаем, дар паспорташ бояд лақай навишта шавад. Яъне нанавиштани миллати ӯ признават накардани унаму миллат аст. Манам хел тасаввур мекунам. Ман гуфта будам ки паспорт ма дар қалиқ бинависем, ман қалиқам. Гуфт ки тари миллат нест. Ман гуфтам значит шумо ин миллата признават намекунед, шумо просто намехоҳем ки нам хеле як қалиқ гуфтани миллат боша, намехоҳем ки лақай гуфтани як миллат боша, намехоҳем намайра узбек навишта рафтестем. Бале мо туркзабонем, узбек ҳам туркзабон аст, турк ҳам туркзабон аст, азарбайҷан ҳам туркзабон аст, не ки маънои ӯра надорад ки мо узбек бошем, мо қалиқем. Ту форсзабонӣ, унауш бигем эронӣ аст, ту тоҷик ҳастӣ, унауш курд аст. Мо наметавонем ки шуморо ҳаматона як бигем ки тоҷикен ё ки ҳамат курден ё ки ҳамат эрониен бигем. Не, мо ҳам ҳам хел ҳастем, бароям бинависем. Яъне ҳамара паспортошда миллатҳои хичон навишта мешавад, яъне признават кардани тамоми миллате ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. Лақай лақай, қалиқ қалиқ, лӯлитабор лӯлитабор, қатаған қатаған, бигем ки бисёр қавму қабилаҳое ки мо дорем признават кардагӣ нестанд, яъне непризнанный народ ҳастанд. Ӯ худошон худошона миллатошона то имрӯз овардан, аммо дар Тоҷикистон ӯро миллатошона мегиранд, просто ба як миллати дигар раб метан, менависанд, узбек менависанд, мераванд. Аммо лақаям история таърихи хича дорад ва қалиқам дигар дигарчам. Яъне ҳамаи ҳамира миллатошона навиштанд. Албатта ҳамаи тоҷикистонӣ аст, фарзанди тоҷикистон ҳастанд. Ино ҳеҷ вақт ватаношонро намефурӯшанд, аз он ҷумла ман ё ки дигар кас. Ва ҳеҷ кас талошам намекунад номи Тоҷикистонро иваз кардан ё ки дигар кас. Не ки ман пешниҳод мекардам ки ҳамин номи пештарай бигардонем, ё ин ки бигем ки як чандин номҳои зебо дошт. Номи Хуросон дошт, мисол гирем, Тоҷикистон не, Хуросон, бигем ки бисёр як номи хушрӯ аст. Бибинед, Хуросон, давлати Хуросон. Бигем ки ман шахсан пешниҳод мекардам ки чем аз номи Тоҷикистон Хуросон зеботар ҳаст. Ва бигем ки хушрӯтар ҳаст. Агар мо бармегардондем номи мисол пештара ватанмон Хуросон ном дошт. Албатта дар ӯ Хуросон дохил мешид, бигем ки Узбекистонам, Афғонистонам нимаш ва ҳамун ҷои лозимиш ҳама як давлат буд. Яъне пойтахташ ту медонӣ Самарқанду Бухоро. Ва ки мо агар даъво кунем ки Самарқанду Бухоро, ман фикр кунам бояд баргардонем номи, бигем, номи давлатмона. Намедонам, бо пешниҳод дорам шумода, бо шумо метавонед фикр назартона бигем. Чем ватана ё ки намедонам дар номи як миллат хусус кардан ва инами камбудиҳо дар байни мо пайдо мешавад. Мисол ки ватан дар номи як миллат истодагӣ аст. Агар мо Хуросон кунем, давлати Хуросон, дигар дар инҷа кашокаш намешавад. Тамом. Яъне ки мо тамоми камбудиро бигем аз байн мебарем уже. Барои чи мо хуросонием? Ту тоҷики ма қалағаму лақай аст, нест, қатаған аст, нест. Не ки аммо мо хуросонием. Ватани мо Хуросон аст. Ва оста-оста Хуросони бузург бигем то қадри имкон. Аммо принсипҳои ман бигем ки восстановить кардани территориальный амо цельности бигем ки будагиш. Ман ҳам хел принсип дорам. Дар ҳамин история мехоҳам агар номи ма бимона, ба ҳамун номе бимона ки Астанаев баргардонд Самарқанд, Бухоро ва гемнами территорияи Тоҷикистона восстановить кард то қадри тонистагиш. Анами ном қатъи номи ма дар таърих бимона, ма довольный ҳастам. Дигарш қатъи ма он қадар розӣ нестам. Карди кора бояд соз кунӣ. Бояд кора соз кунӣ. Мегӯянд ку ами конкретно бояд. Ман ҳами инам хел бигем цель дорам, инам хел мечта дорам ва инами прицел ма дорам. Мақсад инами ҷавондагӣ аст, яъне ки ман бояд намуда барам бирасам. Баргардондани замини Тоҷикистон, сохтан, яъне баргардондани номи аслии Тоҷикистон, бигем ки имрӯз ози мо Тоҷикистон мегӯем, Тоҷикистон набуд. Хуросон, давлати Хуросон бигем ки баргардонданаш. Ман хел мақсад дорам. Аммо боз шумо бигем ки шумо ҳам фарзанди сарзамин ҳастед, шумо ҳам ҳақ доред, шумо ҳам овоз доред, шумо ҳам гуфтанӣ доред. Метавонед фикрҳотонро зери коммент дар ҳамин баҳор бинависед. Воқеан имрӯз мисли баҳор шид. Ва бигем ки як ин номҳое ки ба мо оварданд, Будёнову намедонам Нурхонову ким чиё номҳо оварданд, ин номҳои русский, албатта ки мо баргардем аммо давраи бигем замони аслии худ монда, хуросонии худ монда агар баргардем, бисёр як номҳои зебо ҳам доштанд. Асли номҳое бигем ки форсӣ доштанд. Ва оста-оста бигем кӯшиш мекунем, бармегардонем, ба ҷош меорем ва восстановить мекунем. Боқӣ шумо фикр доред, ҳамватанои азизам. Шахсан агар ман мегӯм ку раҳбар мебудам ва кӯшиш мекардам ҳамроҳи шумо сари ҳамин масъала суҳбат кунем, азбаски тамоми ҳамин қавму қабилаҳо номҳои худошон дар ҳуҷҷатҳои худошон бошад, дар мансабҳои лозимӣ агар кор кунанд, мо сари як масъала меоем. Бигем ки иваз кардани ҳамин мо аз пушти як номам кашокаш мекунем да. Ҳозир бибинед, садҳо мебироянд, мегӯянд ки инҷа тоҷикай, Тоҷикистонай, ту қалиқ ҳақ надорем. Албатта ки агар мо номи аслимона баргардем, яъне давлатмона Хуросон номи хича монем, дигар ҳеч ка гуфта наметавонад ки якдигара ки иҷа итар аст, иҷа дигар аст. Аммо ин номам барои мо урусҳо доданд. Урусо сохтан ин номам барои мо. У тарафа Узбекистон кардан, и тарафа Тоҷикистон тақсим кардан ҳами замини моро. Гуногун номҳо дода. Баҳрҳол, ак ман ӯ қадар таърихшинос нестам, не ки то қадри имкони кӯшиш мекунам, ки пайдо кунам як чи, як чи лозимӣ. Худо кунад, ки ҳамун рӯз дамора бирасона ва Хуросони худмона бигем, дар ҳамун номи аслии форсии худмон дар ватани худмона баргардонем ва пойтахти аслии ватанмонам Самарқанду Бухороро дар ҷош баргардонем ва баргаштан ҳамунҷаро пойтахти ватани худмон эълон кунем, ки аз ҳамунҷа боз бигем, ки яъне источники ҳамун бигем, ки ҳамун чӣ хел бигем, шумо қиблаи мусалмон агар Макка боша бигем, ва қиблаи ватани мо, яъне ватандории мо аслан бигем Самарқанду Бухоро ҳаст. Агар Каъба набоша, мардум баъд сарсон саргардон аз кадом тараф намоз мехонад. Ин хел аст. Ва имрӯз пойтахт ин Каъбаи ватан аст. Ҳар як давлата пойтахташ ин Каъбаи ҳамон ватанаш аст. Яъне ки мардум медонад чӣ кор карданша, кадом тараф бигем бирава чӣ кор кунад. Вақти Каъба набоша, кадом тараф намоз хондан та намедонӣ. Айнан ҳамон чиз аст. Пойтахти аслии мо нест, барои мо искусственни сохтан додан, гуфтан ки вот ин ҳами тараф намозотона хондан бигиред, инам пойтахти шумо мешавад. Яъне ки дар асл пойтахти мо бигем, яъне Каъбаи давлатдории мо, давлатдоримон мусалмонӣ не, давлатдорӣ, яъне Самарқанду Бухоро аст. Имрӯз беш аз Тоҷикистон дар уҷа тоҷик аст, не ки мутаассифона ҳамаи ҳамуро шикастагӣ ҳастанд, намедонам, ё пропаганда ҳаст, чи ҳаст, ӯрам хел мафтун карда партофтагӣ аст. Унамо аҳвол дагашта истода. Ҳатто ки даъвои тоҷик будани хичона карда наметавонанд. Оли ҳамин рӯз як мусафедам гап зад, мегӯяд 12 миллион тоҷик мактаб нест дар чиз, мактаби тоҷикӣ нест. Конечно, оста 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 наслҳоро бигем ғурурша нобуд кард. Ин ай тараф да Эмомалӣ чӣ кор карда истодааст? Ҳамаро раққоса карда истодааст, ғурури миллата нобуд карда истодааст. Имрӯз узбекам тоҷикам мехоҳад лизгинка рақс кунад. Барои чӣ? Барое ки ӯ миллат ғурур дорад. Тари рақс кунад, гӯё ки ғурурдор мешавад. Медонӣ, намера ами Варшава дам ами шави соли нав ама лизгинка задестай, гуфта салют задестай, дар тай салют лизгинка задестай. Аммо бибинед, ҳамин чиз аст, ки як чизи миллате, ки як ҷое ки ғурур дора, номус дора, ҳавас карда, тақлид карда, даже ҳамон бигем номуси худта мепартоӣ, ғурури худта, миллии худта як тараф мекуниву аз миллии ӯ пайравӣ мекунӣ. Имрӯз мутаассифона мо ҳам бигем ҳамин рӯз омадем задем ва пештарам ҳамин кора кардан, ки 12 миллион тоҷики бигем Узбекистон будагӣ, имрӯз ин ҳами аҳвол омадан задан. Ё ки ӯ тарафа нигоҳ кунем, тоҷики Афғонистон, яъне ҳами тоҷик мардум ки умуман ҳами аҳвол омадан задан. Барои чӣ? Барое ки киштан ғурури ёра, киштан номусошона. Ин ҳами чор раққоса раҳбар шид болои ёра, халос, проблема сари ин омад. Чор раққоса раҳбар шид. Дар дасти ма бизана, ма аслан дига хел рафтор мекунам. Барои раққосҳо клуби алоҳида мекунам, фақат номҷа меравам рақс мекунам. Як дона рақси бемаънӣ дар интернет меброя ку, ахташ мекунам одамама. Хеле не ки просто так бимонамаш. Фақат бояд ғурур бирояд дар интернет. На финг-финг-фингора ку ҳамаша полная строительный команда ташкил мекунам, стройка бизанан, колодец алиш кунан. О на артистана, на раққосана, на санъаткоран, о масқарабозан. Фаҳмидед? О ғурури миллата нобуд кардан. Ора ҳамаш ҷамъ мешава, я бригадаи зур мешаванд ку колодец алиш мекунанд о. Барое ки ватан дар хизматошон бирасад. Аз 5 сола, аз 5 сола агар ки дар ҳамин зал ворид нашава, мисли мактаб дарс мешавад, дарси тамрин аз 5 сола қабул мешавад то бигем ки 18 сола шидан ша. Фалон қадар соат дарсӣ мешавад, тамрин агар ворид нашавад, мисли мактаб мешавад дарсӣ. Ами ҷавоно тамоми военный бигем ҳамун осмонира ман духтаро да меспорам. Бояд духтаро ҳимоя кунанд он тарафа. Ами лётчика дигар чиз бошад. Ҳамаира якҷоягӣ мекунем. Ман худам то ҳеҷ кор карда наметавонам. Вақте ки шумо дар бари як инсон бошед ва бигем қадам ба қадам, қадам ба қадам мешавад. Имрӯза ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки ҳаст, ҳамаи ино барои ма советник мешаванд. Ман инора ҳамашона советники худам мегирам. Яъне ки ҳамаш, ҳамин депутатош, вазиро, президенти Эмомалӣ Раҳмон агар зинда бошад, Рустам ва бигем Рамазон Раҳимзода, ҳамаи инора ман советник мегирам. Мада советник мешаванд ё. Ё личный бигем ки советники ман мешаванд ва бигем ба ман совет метаҳанд. Ҳамун бояд пулои гумшидагиро баргардонем, биёрем, ҳамуро чӣ хел биёрем, ки бишо гирифтагӣ аст, ки киҷо бурдагӣ аст, ҳама ё советник мешаванд. Ё ҳамун баргардондани маблағҳои гумшидара ба ҳамиё ма маслиҳат мекунам. Яъне ки ё чӣ хел кунем, чӣ кор кунем, шумо чӣ маслиҳат метед, ки чанқа гирифтагӣ буд, киҷо бурдагӣ ҳастем, чӣ хел бигардонем. Яъне ино советники ман мешаванд. Ҳамаи ҳамиёра ман алоҳида як гурӯҳи советник мекунем, қатъи ино зуд-зуд ман ҷаласа мегзаронам, тез-тез. Ва аз ино мегӯем ки совет мегирам, маслиҳат мекунам ки чӣ кор кардан дар кор аст дальше. Инам хеле ният дорам. Боқӣ шумо метавонед фикр назартонро бинависед, ҳамватанои азизам. Ана баргардондани номи ватанмон, яъне номи аслии худаш бигем ки Хуросон ва боқӣ мондагӣ нами гуфтагӣ гапонда. Ман инсони сахт мешавам, жёсткий мешавам, воқеан ҳеҷ кара простить намекунам, ҳеҷ кара намебахшам. Ягон грамм бахшиш гуфтани гап нест. Ака, додар, амакӣ, ҷиян итари гап нест. Ва командаи ма аз тамоми қавму қабилаҳо мешавад. Яъне ки аз як тараф не. Як министр тоҷик боша, яташ лақа, яташ қалиқ, яташ қатаған, яташ лӯлитабор, ятай дигаш бигем араб, яташ қирғиз, яташ қазоқ, ҳамин чӣ қавму қабилае ки дар Тоҷикистон аст, ҳамаш ятаи министро таъин мекунам, вазиро, раисо, ҳамаш, ҳамаш. Ҳамин як командае ҷамъ мекунем ки ҳамин командаи ассортимент бошад. Ҳеҷ ка тарафи худаш кашида натонад. Ҳама тарафи ватан бояд бикашад. Ана вақт гонка мешавад. Ки зур кор кунад, ки пешравӣ кунад, ки бигем ки экономикаро боло бихезонад. Ҳамин хел аст. Ҳар се вилояте ки мо дорем, буҷаша алоҳида мекунем барои худаш. Ягон грамм буҷаш якта намешавад. Вилояти Суғд ба худчай, вилояти Хатлон ба худчай, мухтори кӯҳистони Бадахшон ба худаш мешавад, полный рост. Ва пешрафт, рушди худашда, бигем ки, расход мешавад. Тарини ҳама пула биёри, дар кисаи Эмомалӣ бидозӣ ё ки дар пойтахт бомониву баъд аз ӯ, бигем, ягон ҷора соз кардан дар кор шава, баъд ду чишми чор нигоҳ карда бести, кай ай Душанбе ба ту пул ҷидо мекунанд, ки ту мост бикунӣ, кай ай Душанбе пул ҷидо мекунанд, ки ту раҳ бикунӣ. Не, тари чиз нест. Албатта, отчёт аш дар пойтахт мешавад, аммо пулошон дар дасти худшон мешавад. Бе иҷозати пойтахт, яъне ки, ягон кор намекунад. Ҳама кор ба маслиҳати пойтахт мешавад, аммо буҷаи се вилоят дар худаш ҷидо мешавад ва пойтахт аз худаш ҷидо мешавад. Яъне ҳудуди дохилшавии Душанбе чанд минтақа дохил мешавад, бигем ки, алоҳида мешавад. Пусть борьба экономика шавад, кадом вилоят бештар кор мекунад. Як конститутсияи аслӣ мешавад барои тамоми Тоҷикистон. Дохили ӯ конститутсия ҳар як вилоят метавонад, ки барои худша боз қонунҳо қабул кунад. Мисол, барои бардоштани экономика, оддитарин чиз, барои имкон додани шароит ба бизнесменҳо, яъне ҷамъ кардани налог, яъне ин чизҳо, бигем ки, ӯ бояд дохили худшонда алоҳида битонанд қонун қабул карда. Мисол, вилояти Суғд метавонад, ки 50 000 бизнесмена имкон бита дар Суғд барои гуногун, бигем, соҳаҳо. Мехоҳад, налог кам бигира, мехоҳад, аз фалон чи бигира, чи договор куна. Яъне ӯ ҳақ дора худаш экономикаи худша, бигем ки, регулировка карданда ҳақ дорад. Ҳеҷ ка ҳақ надорад ай Тоҷикистон, ай пойтахт истода, не, инами қадар налог мешава, инами қадар патент мешава гуфта шиштани ҳақа надорад. Ё ки иҷозат додани тиҷору фирмаву заводода сохтан дар Хуҷанд, албатта, ба пойтахт маслиҳат ва ҳақ додан хичон аст, иҷозат битан сохтан ё ки натан. Дар сохтумонҳо ва ғайра корҳо да тасмимгиранда хичон мешавад, яъне парлумоне, ки дар ҳамо Суғд интихоб мешавад. Албатта, ӯ ҳамаш команда мешавад, яъне хичон. Вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонам ҳам хел мешавад. Дар бораи соҳаи экономика ва ғайра ва ғайра кора тасмимгиранда, яъне кадом фирмара иҷозат битан, кадом фирмара иҷозат натан, хичон мешавад. Хатлонам аз он ҷумлаам хел мешавад. Пус гуфтиам гапо дар мобайн чур мегӯй, экономикара бардорем, кадоми чӣ хел метонен, бигем, пешравӣ кунем. Унав ҳолат да мебинем, чӣ хел ободӣ мешавад. Яъне мақсади ман ҳамин аст, бародарои азиз, пешравӣ. Боқи саломат, сарбаланд, хонобод бошед, дӯстои азизам. Фикр назартона бинависед зери коммент. Баҳор муборак.